Мардагар гардад, ғайраташ камтар шавад, обрӯи ӯ бирезад. Ассалому алайкум. Ва алайкум, нази боби. Ирӯз дар почакот рост шудигӣ? Боби, ман арақа партофтум. Не, нағз, нағз. Баха, ина ақлан дуд накардозӣ? Э, боби. Лабай. Арақам партофтум, сигаретам партофтум, занакам партофтум. Уй, э, красавчик! Охай, арақ партофтӣ, раҳмат, мо хурсанд. Сигарет партофтӣ, э, мо айту хеле хурсанд. Лекин занака барои чӣ партофтӣ, занака? Ӯ занак и хеле ҷувонмарди зебанди тозада арзанда нест. Ой. Интизорӣ, интизорӣ сахт бошад, маргворӣ. Зиндагӣ мегузарад, мо ҳама мегузарем, лаҳзаҳо мемонад, мо ҳама мегузарем. Ассалому алайкум, бобиҷон. Ва алайкум ассалом. Бобиҷон, бахшиш, ҳами як чизак мепурсидем аз шумо. Ҳай, духтар ма. Оллабай. Хай, ягон дигаро пурс, охи. Бобиҷон, ҳами як дақиқа, ҳами як савол медодем тоно, тамом, боби. Ҳамин давраҳои мактабхонӣ фақат савол метиҳанд. Ман он қадар саволу нағз мебинам, духтарҷон. Ҳамин савол ягон дига буд, хай. Бобиҷон, мо журналистем. Журналисткае? Ҳо, боби. Ва, охай, ҳамин ту мегуфтӣ. Ҳа, она ҳамакам қати хитай? Ҳо, боби, қати май. Охай, ҳамин ту мегуфтӣ, бо мо гуфтесам, ки нухо як духтаре ки хушрӯе, ки бо қитиш амраҳ дора, як мусафеди ман кане. Бахшиш, ҳоли мара ҳамуҷо дидозиян. Ҳо, боби, ҳама шуморо дидестай. Агиле, духтармо. Лабай, боби. Иқак устрак бирав, устрак бирав, бир, бир, устрак бирав. Яке ай ҳамуҷо яке кампир мара қити ту бибини, ба ҷанҷол мекуни. Яке ҳоли мара дидесиян ҳамуҷода? Ҳо, дидесиям, боби. Салима ҳамиҷош хушрӯай? Хушрӯай, хушрӯай, боби. Анака гавзан. Бобиҷон, ҳамин шумода як савол доштем. Шумо ҳамчун як шахси рӯзгордида ҳамин саволи мода ҷавоб мегардондем, ки барое ки дар ҷавоно ибрат шава. Бугум, ҳама мефаҳма, ага не? Ҳама мефаҳма, охи, боби, ҳамин айни ҳолам шуморо ҳама дидестай. Ҳамун тай. Хай, майли, савол майлаш. Мегуфтанд, ки шумо оила дорен? Албатта, ҳамин марда ки холостяк ҳамиҷода мегарда. Оила дорум, шукр. Беҳтарин. Кампир дорум. Чанд солае ки, бобиҷон, оила дорен шумо? Ин, шукр, 50 сол шид, ки ман оила дорум. 50 сол шид. Беҳтарин. Анаку, бобиҷон, мегуфтен, ки дар ҳамин 50 сол ягон бор қати ҳамин кампиртон ягон нофаҳмиҳо байни шумо шидагиай? Не, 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 и хеле гапо набуд, и хеле гапо нестай. Дар 50 сол ягон бор ягон ҷангу ҷанҷол шидагӣ нест байни шумо? Не, дар ҳамин 50 сол на як бор ма тарафи кампир овозма баланд кардам, на кампир тарафи ма овоз баланд карда. Мо якдигар монда иним сахт нигоҳ кардагӣ нестем. Беҳтарин, боби. И хел ки бошу, бобиҷон, шумо хушбахттарин оила буден ку. Ҳо, боби. Не ки, бобиҷон. Лабай. Ҳами секрети ҳамин хушбахтитонро мегуфтен, ки чӣ хел беҷанҷол 50 сол шумо якҷоя зиндагӣ кардем? Дуруст. Ҳала вақте ки мо шоҳ арӯс будем, ҳамин кампиру мо ҳамин даррав як шартнома бастем. Ҳами шоҳу арӯс байни ҳамдигармон як шартнома, договор кардем, ки мана гуфтам, ки занакҷон, ин зиндагӣ ай, ин вақте ки ман ай кор омадам, ин дастом пури продукта, ин ай дар дур омадам, яке агар диди, ки қовоқҳои ман андохтагӣ ай, бе настроение юму зиқум дар рав кухни бидурам, пешамда набист. Кампир розӣ шид? Ман гуфтам, каме хай, якду соатак яйти ки хай ба худ омадум, асабом ором шиду зиқим гузашт, ба худам файро мекунам та. Ҳамин ту гуфтам. Розӣ шид? Розӣ шид, албатта розӣ шид. Ана ба кампирам дар договор ана условия худшо қуш кард. Кампиртон? Ҳо, вай арӯсикам ҳамин хел гуфт, ки мана, мардакҷон, гӯш кун. Ма гуфтам, лабай. Ана вақте ки ай кор омадӣ, ай дар дур омадӣ, яке агар нигоҳ кардӣ, ки намоли ма кашила бастагӣ ай, дастом дар миён маю қовоқом андохтагӣ ай, яъне ки настроение м нест, продуктҳотумону даррав ай дар берун буро, ҳа, беруноду бигард. Ҳая, 2 соат ки настроение м хушрӯ шуд, ба худум файро мекунам та. Ман қабул кардам. Шумо розӣ шидед? Албатта розӣ шидам, албатта. Зиндагии хушу хурсандона, зиндагии беҷанҷол мада дар кор буд охи. Ҳами ахирон савол. Майли. Ҳами Ҳаму секрети ай ҳама асосиша мегуфтем, ки ҳами ҷавонои мода ибрат шав, бобиҷон. Хоб, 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 хоб. Ба ҳами шумо дар ҳами 50 соли зиндагитон ягон бор берун буромадагиен? Духтармо, биё, ки ҳами ҷои асосиша нагум охи, хай чиза басаяка. Охи, бобиҷон, лабай. Ай ҳама ҷои ҳами асосиш дар кораи ҳами ҷавонои мода. Ҷавонода? Хай, ихел ки бошад, духтармо, ба диққат гӯш кун. Ҷавонои муҳтарам, секрети хушбахтии хонадони мо ҳамие, ки ма 50 солае ки дар беруноюм.